назен тенҷ баден далгаждани челленҷ бачаҳо маира мехостам қадри шумо бигзаронам ба сабабе ки десаи мақсад шағолако ҳамин кору бора сар кардан ай уда ман фикр кардам ки хидматоқа бигзаронам ва шумо да нишон батам дар ютуб каналам ки чӣ хел ай $100 то $10,000 хестан можнае ва ҳамчунин ҳама ҳаррӯза видео мебирояд дар ютуб канал ва шоти ман чӣ хеле ки мебинед $100 ва мо сар мекунем якум рӯзи коримона цели мо имрӯз кор карданай яъне $10 бояд кор кунем ва ҳамихел дальчи рафтан мегирем. Так что приятного просмотра, то охира тамошо кунем видеоро. имрӯз якшанбе рӯз дигар рӯзи корӣ нестаю ҳамо пасараса мекунем кор кунем якам зилка ҳамиҷа медурам тарафи боло бас кадом сабаб тарафи боло дуромадам ма оз мефаҳмам локальная точка поддержка ман буд ва ҳамчунин даҷа ба кавик рафтистай по ҳамин сабаб пробития нижниш наметавонад конечно метавонад то инамҷара метавонад биёяд ва дальнейшем чакаш чӣ кор мешавад тарафи боло бояд бошавад по идея барои ҳамин якум зилка ман мондум ва дар ин наҷа яъне айман якум зилкам нагзашт иҷа красный отмечат мекунам и дагономай чӣ хеле ки мебинед баланси мо $100 рафтем нигоҳ мекунем результати якум зилкамона ва коэффициенти мо 2.2 дар ин ҳолат чӣ хеле ки мебинем яким мо нагзашт 1 дақиқа ман боло мекунам мегирам ва дар иҷа медуроем чӣ кор мекунем якумона отмечат мекунем то что нагзашт правильно ва ждат мекунем дим зилкамона ай мо восходящий тренда чӣ хеле ки мебинем дар иҷа разворот шудагие ва дани ситуатсияда перед последний свеча откат додагие тарафи боло агар ки ирам нагзашт гап не ман ира бо чӣ кор мекунам як баробар зиёд мекунам яъне ман шумода нишон медиҳам ки чӣ хел бояд кор кунем 4.4 4 3 2 1 дим зилкаи мо гузашт ана ки ира мо куҷо шуд отмечат мекунем 1 дақиқа саус гузашт ва по изначальный депозит мо чӣ хеле ки буд ҳамонҷо мефурӯем $1 дальше мерем дар иҷа восходящий тренда боло дуромадан можнаю лекин камтар опасный зонаи барои ҳамон дигар ҷо бурем дар иҷа 1 дақиқа боло медурам яъне дар иҷа откат дод ба ҳамин сабаб ва агар полный объем бигирем иҷа дар нисходящий тренда дани ситуатсия дар нисходящий тренда пробой кардан метавонад то инами калидор ша яъне то инами калидор ша а ба сабабе ки инаи свеча разворот дод ман барои ҳамон дар иҷа боло дуромадам ва агар ин нагзара бо мо чӣ кор мекунем чӣ хеле ки гуфта будам як баробар зиёд мекунем ва медуроем ва ждат мекунем 19 секунди гашт мондаи свечамона цели ман имрӯз $10 кор карданае яъне дар иҷа пробой шуд разница якати нагзашт ҳеҷ гап не дар иҷа получается бо якум ступени мо нагзашт ва ҳозир бо дуюм даем правильно чӣ хеле ки мебинем разворот шуд восходящий
По идее, восходящий тренде вақте ҳолате ки восходящий тренде поёнро омадан камтарак паст не ба сабабе ки ҳаминҷо озимандани ҳолати 1 минута до максималка дидестам ва ҳо чӣ ки мебинем максималкаи яъне локальни точка сопротивления монай монро омадем 1 дақиқа поёнро омадем агар ки айни боло успеш мекардем бо идеалӣ мешуд ҳеҷ гап не ждат мекунем свечаи моро яъне 30 секундаш мондай вақти моро 30 секунд мондай таҷа чӣ гап шуд якимон нагузашт дуюмон нагузашт ва сеюмон нагузашт ва инаи дагонмон ҳозир мегузара ва дар инҷа отметиш мекунем мо уже изделкамона яъне чиқаре ки мебинем бои дагонмон гузашт бо изначален депозита омадем изделкамон плюс ба анҷом расид изначальни суммада мефаҳма дар ситуатсия ман 1 дақиқа боло медурам ҳамин рӯз мо $10 бояд кор кунем ҳар рӯза селма ҳамаи шумода нишон метавон насиб иншоалло яъне $1 ман 92 цент чӣ мекунам фоидаи соз меёрам тамом ва и сделкамон гузашт получается бо дальше $1 сделка кардам дар кори по идее 1:1 созай чем айвай навқаш мекунам 1:1 мекунам да ҳаминҷа болодир омадан можно ман таъйидаст додем барои чӣ ки давҷат ҷомо намондем ку ҳамин сабаб нестоите 1:1 ман торговаться мекунам 1:1 2:2 ҳама хел дар чӣ рафтан мегирам дар ҷа нисходящий трендай 1 дақиқа поёнро омадан успех накардем дар ҷа 1 дақиқа ман боло медарам ман пастаратсия карданиям барои шуморо мақсади гап нишон доданиям конкретно ки ай 100 то 10,000 хестанам можно ё ки не барои ҳамон следит кунед ва видео маъқул намеша можете ошибҳои маро исправить мекунед в дальнейшем шумо до приятного просмотра як бор дига мегӯям лайк комментария ҳаётон набурен ва аз тарафи шумо поддержка дар коре сделкамонам ба плюс ба анҷом расид дальше мерем ва дар ҷои нисходящий тренда 1 дақиқа поён ждат мекунем агар инаи максимум биёяд бо ман инҷа медурам тарафи поён медурам заррани 1 баробар зиёд мекунам
мақсад, чтобы успеть к ним, да, якийсь сигнал иҷода бишава. Сделкаи моро ба +5 анҷом расид. Инҷо медроем сделкамонро мемонем ва обратно медроем. Ира чикор мекунем? Хафо мекунем. Мо где-то $5 бояд кор кунем, баъд тамом даҷа ниси хадяши дани ситуатсиядаву инаи точка развороду даги камтар ҷои опаснее барои ҳамон хурӯҷ парара алиш мекунам. Даҷа 1 дақиқа поён медарам. ҳар рӯза селма, яъне шумо дар нишон метавам и обши 50 рӯз мегзарад, 50 рӯз туист мешава. Барои ҳамо следит кунен, ютуб обязательно подписаться кунен ва мебинем ки чӣ кор кардан мумкин аст ай $100. Сделкаи моро ба +5 анҷом расид. ва бояд $4 кор кунем. даҷа чӣ гап шуд? Даҷа разворот ин ситуатсия шуда, сигнал ай даст додагием бочо. Даҷа можно ятаб вулуд ромадан, лекин мақсад пункти основном бояд ҷои сделкама медромадам, айнаи точка мешад, барои камтар пеш дромадам. Ва ҳеҷ гап не, агар и линия ки омад, ман бо чикор мекунам, ай точка медром, тарафи боло медром. Барои ҳамин ира зарани бояд як бор ман зиёд кунам, ждат кунам. В случае агар ки биёя хати поддержкаи моро вай кунада, обновит кунад. Сделкаи моро ба +5 анҷом расид. Изначален депозит мефурам. даҷа медроем, ира отметить мекунем. ва даҷа бачаҳо торгови плани ман диден ай 100 то нами 50 рӯза бояд депозити ман $10720 шава. ва даҷа ман сделкое ки мегзаранд намегзаранд, гузаштагиша савз кати, нагузаштагиша точнее сирх кати отметить мекунам. Мемонам. ва даҷа мо як мекунем дани ситуатсияда, яъне нисходящий трендай дани направление коридорда 1 дақиқа поён ромадан можно ай. ва ждат мекунем. максималка мақсад ман ждат мекунам ҳамин парада. Агар ки то ҳамчара биёя бираса, боз сделка да медарам. Мақсад тарафи киҷо медарам, тарафи поён медарам, конечно.
Зарани Дагон мама тайёр мекунам. Ҳамин пара, ҳамин валюта чиқади ки мебинем ваиш нагзашт ва дагонмон мондаем мо даиҷа сурх ва ҳозир дайнаи калид дорем мо. Зад мекунем даиҷа бояд пайдиё откат шава. Ваш дод мекунем ситуациямон чӣ гап мешава. Даиҷа бо зарани дагона ман бояд тайёр кунам. ва чиқале ки мебинем сделкаи мо ба дагон гузашт. Даиҷа медуроем ира отметить мекунем ва бо изначальный даем правильно ҷера 1.1 мекунам ман ва откат дод метавонистем дар ҷои сделкаига битроем. Мо получается $2 бояд кор кунем ба ҳамин тамом. Дар як пара ман бисёр наместам, мақсад ситуатсияро меавом, баъд медурам сделкада чунам пасараса кунем. Вақте ки торговаться мекунем дар як пара бисёр наистен, ҷои дар коритонро ёфтен бидроен сделка кунен, мақсади гап. дар ҷои чиқале ки мебинем нисходящий тренде барои ҳамон тараф поён дуромадем бачаҳо. ваш дод мекунем. Дар ҷа зарани ман як баробар зиёд мекунам. штат мекунем. 10 секунд гашт мон. сделкаи мо ба плюс ба анҷом расид. инҷа дом медорем отметиш мекунем ва дальше бояд $1 дига кор кунем. Тамом ба ҳамин. дар ҷарам нисходящий тренде, лекин дар ҷа накопление рафтестай. Успеҳ накардам боло дуромаданӣ бидам. Успеҳ накардам, ҳеҷ гап не. ҳамисла дода ятта боло медурома. Тамом. Сделкаам бигзарад. Цели мо имрӯзда уже буд мешава. Ба хусти Аллоҳ. شانزده секундаш мондагӣ. дод мекунем. торгови плани имрӯзаи мо ба анҷом расид. бародаро, аз шумо лайк ва поддержка. имрӯзаш дар ман ира отметить мекунам последняя сделка ма.
ва тамом. Дуюм рӯза ждат кунед. Дуюм рӯза таргои сессия ва дар инҷа ман чотка нависагием чанд мебояд рӯзу жда кор кунам. Шумо чӣ дар кора? Шумо толка лайк ва поддержка ва мебинем ки мо то куҷоро мерем. Дар паноҳи Аллоҳ бошем.